агар ба шахси сазовор шахсан ба картаи ҳамон шахс партоем дар замони мо аз даст ба даст ба ҳисоб намехӯраем? мехӯрад, ҳисоб мехӯрад. масъалаи пул оли субҳаналлоҳ вай сол масалан вақте ки гуфтем ки пул додан, ман ягон маротиба аз номи худам гап назадиам, хосатан ҳамин масъалаҳоро. пул додан дар мазҳаби имом Абу Ҳанифа ҷоиз аст ва уламо ба имоми Бухорӣ ҳам ҳамин фикр ва мазҳабро нисбат доданд ки имом Бухорӣ ҳам ала ғайри хилофи одаташ дар ин масъала мувофақат кард бо ҳанафиҳо. яъне пул доданро иҷозат мешумориданд. одамо зид баромаданд ки барои чӯ аз айни шариат мебароӣ, яъне шариат дигар чиз гуфтааст, ту дигар чиз мегӯӣ. ун сухана ман нагуфтам. имом Абу Ҳанифаю қози Абу Юсуфу Муҳаммад ибни Ҳасану имоми Бухорию ҳамин бузургҳо гуфтиянд масъалаи пул додана. дина ҳадисҳоро нақл кардам. он ҳадисҳо асл аст дар садақаи фитр бародаро. одамҳо нависиянд ки ба одамо вазнин накунед эъдомло, монед пултиян. ман ҳоле дар ин бора чизе нагуфтам ки пул натед ё таом натед. асли шариата барои мардум баён кардем ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам чӣ доданд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам таом доданд. хоб оё пул доданам иҷозат аст ё не? бубинед, масъалаи пул додан нисбат дода мешавад ба се мазҳаб, яъне мазҳаби имом Молик, Шофиӣ, Аҳмад ва инчунин мазҳаби зоҳириҳо. манъ аст мегӯянд пул додан. ғайр аз манъ аст гуфтанашон бо қабулам намешавад гуфтагӣ гапошонам аст. хоб қавли дуюм мутлақо ҷоиз аст ва ин мазҳаби имом Абу Ҳанифа ва Суфёни Саврӣ, яке аз соҳиб мазҳабое ки мазҳабаш 800 сол давом карду баъд аз байн рафт. инам соҳиб мазҳаб ва Авзоӣ нисбат дода мешавад ба имоми Авзоиам. ино мутлақо пул додани иҷозат аст, балки пул додан беҳтар аст аз таом додан мегуфтанд. қавли сеюм тафсил яъне ки агар пул додан беҳтар бошаду ҳоҷат ба пул додан хуб бошад, ҳоҷат бошад, дар ҳолати зарурату маслиҳати роҷиҳа, фоидаи калом буданаш пул додан беҳтар аст. ин мазҳаби шайхулислом, яъне мӯътадил. нагуфтанд монанди онҳо ки касе пул дод закоташ қабул не, нагуфтану зарурат шаваду фоидаи пул додан беҳтар бошад, пул диҳад, лекин асл таом додан гуфтанд. чӣ хел? масалан ба камбағал як қопча ё як линча гандум додед биноан ба ҳадис, ё ҷав додед. ҷава чӣ кор кунад рӯзи ид? ба мақсуди шариат дуруст намегирад. вай ҷава наметонад хӯрда, вай ҷава наметонад орд карда, камбағал аст масалан. ё ин ки биринҷ бигузор, биринҷи тозаи дона кардагии тайёр додем 30 килограмм. масалан як одам 10 нафар ҳаст дар хонааш, падар, модар, ҳамсар, фарзандош 10 нафар. 10 кас ба 3 килогӣ биринҷ ҳисоб карду 30 кило биринҷа бурда дод. 30 кило биринҷа вай чо мекунад? Вай масалан мехоҳад рӯзи ид фарзандошро барад бозор, як шашлик гирон тиҳад, масалан як мороженик гирон тиҳад барои кӯдакош, я ид кунад баъди намози ид. биринҷ ба ҳоҷат надорад, маҷбур чо мекунад? мағоза мебараду ҳамун биринҷа ба нархи арзон медиҳад. чунки мағозачӣ ба нархи фурӯше ки ҳозир биринҷа дар мағозаш фурӯхта истояд ба ҳамин нарх намегирад. ба нархе ки ба нархи ҷумлае ки аз дигарон мехарад бо аз ҳамунам пас зада мегирад, чунки ин муҳтоҷ шуда овард арзон карда мегирад. дар ҳамин байн ӯ зарар мекашад, камбағал зарар мебинад. яъне ин мазҳаб беҳуда не. дар ҳолати донистане ки фоида ҳаст барои камбағал
یعنی اینا رعایه کرده میشد گفتن. و این چونین امام احمد دو تا قول دارن. یک تا قولشون ممکن نه طعام دادن، دوم پول دادن، دوم قولشون ممکن است پول دادن در حالت ضرورت میگن. خب در این حالت الکی امام احمد 50-50 در این مسئله. خب و كذلك الامام مالک قولان راجح و الراجح فی مذهب انها تجزی. امام مالک هم دو قول داره، یک قولش پول دادن ممکن گفتیان، یک قولشون پول دادن نه گفتیان. لیکن قول راجح در مذهب امام مالک گپی مالک کمون میشد پول تیاد درست از گفتگیشون گرفتگی مذهب. اما مذهب احمد از دو تا قول امام احمد نمیشدش گرفتگی، پول دادن نمیشد. خب شافعی یک قول میگوید که نمیشد دادن، حنفی ها یک قول میشد دادن بلکه بهتر است. یعنی همین اگر حساب کنیم برابر است آواز ها، یعنی 50% عالمو میشد گفتن، 50% عالمو نمیشد گفتن. مسئله پولی نقده، لیکن مسئله تمام همه اجماع است که میشد. کسی تمام دهد یعنی که قبول هست، ثواب میگیرد و درست است. مسئله پول اختلافی است.